Чизҳоро масалан шумо ҳаракат кунед, ай даст натинед. Гир ба гир наширгӣ бишава, қатихтам, носкашитам, нос бикашӣ, айгҷо ту таҳорат дорӣ? Яке касе бетаҳорат та бирай шеравган ворем тахта парто агар мега ҳамчуне ки дар дини қабристон хобид. Ҳеҷ чи масалан. Ҳамин саволо ҳамин буд. Ҳазрат даҳмон дуо ки ҳамин сари 10 дона қалама ҳазрати Амирҷон да бурдем. Охи мегуфтам як қаламаша мебари ба ҳамун шӯхта бипазӣ. Охи ҳамо бихӯра да ҳаққа дуо куна. Охи ҳазрати Амир Саид Аламадони агар қалама мехӯрд ба ин дараҷа намерасид. Агар истеъмол мекунад чеснокро, истеъмол мекунад пудинара, истеъмол мекунад ниёзгура, истеъмол мекунад ина мақсад пиёза. Пайғамбар гуфтааст ки чӣ гунае ки аз бӯи ҳамин малоикаҳо озор меёбанд, инсонҳо озор меёбанд, малоикаҳам озор меёбанд. Ҳол он ки ино ҳалолҳои Худо ҳастанд. Ҳатто пайғамбар мо гуфт касе агар истеъмол кунад мера ла тадхуланна масҷидано, масҷиди мо наёяд гуфтанд. Ака тасаввур кунед инҳо ҳалолҳои Худоҳанд, ба хотири бӯй доранд. Ҳамин нос ҳам бародари азиз мақсад ай ёда палидтараю ӯ палидай. Ӯ як чизи мисол бигем макрӯи таҳримиай. Бояд соҳиби маслак мега касе агар дар бараш нос дорад намоз мехонад, намоз ай гарданаш соқит мешавад, лекин ягон аҷр надорад. Ягон аҷр надорад. Барои ҳамин бисёр як гӯем гуноҳи бузургай, ҳам гуноҳай, ҳам дар эътиқоди мардуми мо нос шиканандаи таҳорат мегӯяд. Ба хотири мега ҳар оинами нос хоҳӣ нахоҳӣ мега аями зери забон чашма дорем мо ҳамҷода, чашмае ки об мебарояд ку, ҳамин даҳани мо доим пури об будан шаҳимо ҳисобай. Мега аз ҳамуҷа нос хоҳӣ нахоҳӣ ягон хуновчай, зардовай мега берун мекунад. Ба ҳамин хотир мега шиканандаҳои таҳоратро медорад. Лекин залал дорад, оқибат дар ҷисми одам залал дорад. Мисол бигем ҳамеша дар контролш ки ҳастӣ, баъд худатам ки ҳамин бисёр тавфиқат систай, хоб ай шайтон дар худат гандаӣ. Барои ки ҳам тавфиқат систай, ҳатто ҳо дигар тамом мисол буда ҳеҷ ҳоҷат ҳам лозим ҳам нест дигар. Ҳо ҳам барои ҳамин гунаҳгор мешем тақсир. Ҳеҷ ҳеҷ вақт пулш ҳаромай, пулшам ҳаромай, истеъмолшам ҳаромай. Пулшам ҳаромай. Дафқи шаҳват бошад. Дафқи шаҳват ба маъное ки парида парида бубурӯяд ва аз рӯи шаҳват бубурӯяд. Вақте манӣ аз одам ҷудо мешавад, вақте ки мумкин ягон мисол мега одам а як баландӣ поён мешавад, ё мисол ҳамун ягон тариқи системаи дарунам имкон дорад ки вайрон шава, ҳамун чиза мисол сар бита биёяд. Барои ҳамин вақте ки ӯ берун шид, худаш ҳамин хел озод ранги ҳам пешоб мебурад, ғусл надорад, таҳората мешиканад. Лекин ғусли ҷанобат фақат аз рӯи шаҳват бошад. Албатта либоса бенамоз, ака оби манӣ либоса бенамоз намекунад. Манӣ боша агар мисол бе либос ки мисол мераса, агар тар боша мисол мешӯиш, не ки агар беста қоқ шава мега ҳамун ранг ҳамин чизе ки як лой дар танат мепара, ҳамта тозааш ки бурад намоза хондан мегирад. Мазиш аку ӯ мазиш мисол баъди пешоваюш онош бенамозанд. Мадӣ ҳастай, мазӣ ҳастай, манӣ ҳастай, се хела. Лекин одам иёро ҷудо кардан камтар кори мушкилай. Фақат манӣ худаш ки чизи танадоре ғавсай, мумкин одам эҳсос кунад, бибинад, фаҳмаш. Лекин мадию мазиро мумкин на ҷудо кардан натонад. Яке то ба шаҳват наброяд, чӣ намешавад? Ғусл воҷиб намешавад. Ба пеши гулистоне гузашт, ҳазрат ҳисобе ки дохили қабра медид, мефаҳмид дар даруни қабр чӣ гапай. Мега, рости ду қабр да истод. Гуфт: «Соҳибои ҳамира биёред». Оварданд. Гуфт ки ана нафарҳотон дар азобанд. Гуфтам: «Пайғамбари гиромӣ, иё чӣ айб доштанд?» Гуфт: «Якташ суханчин будай, яктаи дигараш, гуфт, анами пешобушда, гуфт, тамоман риоя намекарда. Мисол, ҳами пешобша мекай, хоб, дигар худша ҳамо қоқ намекай, намеистодай». Оли бин, бечора, ҳамин соҳибои китоб ҳам қа меҳнат кардиян, ки мега ки вақте ки пешоб буд кадӣ, ба ҳамун чанд солае ки бошӣ, ба амрат, мега, ҳамун қабу парҷуда, 20 солаи, 30 солаи, ҳамун қабу пар, мега, ки ҳамун чизе боша, ҳамаш поён шававу о дарава, ҳамуша қоқ тоза ку, мақсад, баъд бурукта пӯш. Баъд ё ҳатман, мисол, агар бо тавфиқ зиёдтар бошад, тез мустаҳаб мекунӣ. Одаме ки пой ба таҳорат бо бигарда, на мисол фақат нага ки ку намоз кай мешавад. Доим пой ба таҳорат гаштагӣ одам, яке мабодои Худо ҷонша бигирад, ин ҷойнишини калимаи ло илоҳа иллаллоҳ аст. Яъне яке агар ба ҳамин калима нарасӣ, Пайғамбар мега, касе агар гӯяд ки ман қола ла илаҳа иллаллоҳ дахала ҷанна, кана охира каломи ло илоҳа иллаллоҳ. Касе ҳамин дунё охирон гапш агар ло илоҳа иллаллоҳ бошад, дохили ҷаннат мешавад. Мега, касе пой ба таҳорат бимбира, агар айнан ҳамун калимаро гуфтагие, агарчи ба забонаш нагуфта бошад. Барои ҳамин ҳамин пой ба таҳорат бисёр хубиҳо дорад. Ҳатто дар китобҳо хондум, ки соҳибои китоб мегӯянд, ки агар ҳамин шаб дартона як кас зад, мақсадаш агар ба шарти, алҳамдулиллаҳ роббил, агар мақсадаш зиён доданат бошад, мега, пой ба таҳорат бира, дарша бикушо, ҳамун нияти баде ки дора, ҳамун нияти бадш иваз мешавад. Агар шумо, мисол, ба пой ба таҳорат ҳамура, мақсад, дарша бикушоед. Пой ба таҳорат, мегӯяд, одам ҳайбат пайдо мекунад. Ҳатто тамоми малоикаҳое ҳаст, талаби мағфират мекунанд дар ҳаққи нафаре ки пой ба таҳорат мегардад. Малоикаҳо дар ҳаққи ту дуо кистанд, ту барои пой ба таҳорат. Мега, ҳар касе ки агар пой ба таҳорат хоб куна, хоб куна, мега, ҷои хобаш ҳукми масҷида дорад, соатҳои хобаш намозае, нафасош тасбеҳе. Яке касе бетаҳорат табирай шеравган ворем тахта партои, агар, мега, ҳамчунин ки дар дини қабристон хобид, ҳеҷ чи. Мақсад, барои мисол да, ки бифаҳмем, ҳайду ракат то 12 раката чанд таиша мехонӣ, бихон, бародар, аз хоб ку. Мегад, Пайғамбар мо гуфтааст, ки ана ҳар гоҳе ки инсоне ки агар намози шабша хонад, мега, дар ҳадис мега: «Я аюҳаннос», эй касоне ки, эй ҷамъияти мардум, мегад, атъиму таом, мега, шумо агар имкониятотон бошад, таом битед ва ҳамчунон бо якдигара ки диден, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ бигин, василул арҳом, бо наздикову хештаборотон рафтуомад кунед, бин, васаллу ва носу ниём, намози шаб бихонем вақте мардум хобанд. Бин, чӣ гуфт? Салом битен, таом битен, наздикотон қатъи рафтуомад кунед, намози шаб бихонед. Баъд дар давом чӣ гуфт? Тадхулул ҷанната биссалом. Медонед, ки вақте назди ҷаннат дар ҳозир мешин, малоикаҳое ҳастанд, ки шуморо қабул мекунанд. Қабул мекунанд, ки ё нафарҳое буданд дар дунё, ки адокунандаи нами амалҳо буданд. Онҳо шуморо истиқбол мегиранд, ҳамон ҷои худтон мебаранд. Ҳамин чизо муҳим аст. Баъд Дар ҳамун намози шаб хубиш дар чие, ки Пайғамбар гуфтааст, ки ҳар бандае, ки агар як бора бигӯяд Аллоҳ, бигӯяд, 100 бор лаббайк мешунавад. Соате ҳаст, ки Аллоҳи меҳрубон муроҷиат кардагие, ки чизе мехоҳӣ, ҳамун лаҳзада бугӯ, бугӯ, ҳамун мақсадат ҳосил мешавад. Ин чизҳоро мақсад шумо ҳаракат кунед, ай даст натинед. Гир ба гир наширгӣ бишава, қатихтам нозкашитам ноз бикашӣ, ай куҷо ту таҳорат дорӣ? Пайғамбар мегӯяд, ки бихӯрем ба дасти рост, зеро ба дасти чап шайтон мехӯрад, ман мекунад. Ҳазрат нахӯрем, мега, ба дасти чап, ба дасти рост бихӯрем. Юнус наёфт, Ҳазрати Юнус гирифта партохтанаш, ки ҳамун наҳанги калон, мега, дар даҳанаш гирифташ, о амрай боло дар даҳани мисол ҳамун наҳанг зад. Муфассирон мегӯянд, ки баъзеош мегӯянд 3 рӯз, баъзеош мегӯянд 7 рӯз, баъзеош мегӯянд 40 рӯз дар шиками моҳӣ буд ва фақат тасбеҳша мебуд: ло илоҳа илла анта субҳанака инни кунту мин аззолимин. Ана ҳамира шумо агар дар кадом ҳолати ғалтиден, яке анами тасбеҳра бигин, анами ло илоҳа илла анта субҳанака инни кунту мин аззолимин. Ҳоло бин, дар тафсири ҳамин ҳадисам омадагие, ки ай тамоми тангноиву сахтие, ки мубтало шидем, Аллоҳ наҷоттон метаҳад. Мега, ҳатто вақте ҳамир ай даруни моҳӣ мехонд, садову ғулғулаш, мега, ба осмона рафт, малоико шунидан, ҳатто гуфтан, ҳамин овоз овози шиносай. Мега, Аллоҳи меҳрубон гуфт, ки и Юнусай, ки мисол дар батни моҳия. Мега, дуо карданд, ки Худоё, наҷот шудем. Баъд меган, 3 рӯз баъд овардш, меган, моҳиву дар даруни шикам бимоҳӣ. Охӣ, мега, вақте партофташ, ранги паррандае, ки тамоман пар надорам, хел шида буд, луч шида, пӯст кангӣ буд, танаш пӯст кандагӣ буд. Партофташ, мега, соҳилда, мегаву ҳамунҷода, мега, яқтин гуфтагӣ, дар Қуръон калимаи яқтин омадааст. Аслан кадура ба арабӣ қуръ меган, қуръ, лекин дар инҷа яқтин омадагӣ аст. Вақте, мега, партофташ, мега, Ҳазрати Пайғамбармон вақте дар пеш каду овардан, мега, аввале каду сар мекард, мегуфт, ин мевае буд, ки бародарам Юнус мехӯрд. Худованд дар болаа, ки сари ҳамин Юнус соягиш барги кадура кард. Аллоҳ ҳамунҷо кадура рӯёнду, соягӣ ҳамда меистод. Баъзе муфассирон мегӯянд, ки ай ҳамун каду мехӯрд. Кадура хомохомам хӯрда мешавад, кадура ҳам хомохом мехӯри, ҳам сокша агар бихӯри, бо бениҳоят муфидай. Барои ҳамин Пайғамбармон кадура дӯст медошт, дӯст медошт, ки ҳамин хел буд. Баъд дар, мега, ҳалқаи ҳазрати имом Абу Юсуфам дарс рафтеса буд, ки ҳадиси каду омад, ки Пайғамбар агар дар дастархон кадура медид, аввал кадура мехӯрд. Як кас мега, ҳамҷа гӯи, ҳазрат, ман ҳамин хел баъди мебинам, ки Абу Юсуф гуфт, ки ту ҳамира, гуфт, аз рӯи нофаҳмид гуфтӣ, агар ҳамира дидаву дониста мегуфтӣ, тура таъзир воҷиб мешид, мо тура дирра мезем. Чизеро Пайғамбар нағз медид, ӯро аз ҳавову ҳаваси худаш нағз намедид. Барои ҳамин, яъне каду ҳақиқатан мисол мевае ҳаст, ки Пайғамбармон дӯст медоштанд. Ин бисёр чизае, агар ҳамира занакҳоро бигӯем, ки беҳад савоб дорад, ки бихеза, қалам бипазатон, мисол бихӯрен, хуб аст. Мо ҳам даврои даъват доштем, ҳамин саволо ҳамин буд: ҳазрат, даҳамон дуо ку, ҳамин сари 10 дона қалама ҳазрати Амирҷон да бурдем. Охи, мегуфтам, як қаламаша мебарӣ, ба ҳамун шӯхта бипазӣ, охи ҳамо бихӯра, да ҳаққа дуо куна. Охи, ҳазрати Амир Саид Аламадунӣ агар қалама мехӯрд, ба ин дараҷа намерасид. Ҳамро ба шувои худтона бипазем, ба хотири ҳамун бузургвор бипазад, ҳамун шӯи хута битеш. Яки саҳарӣ мехезӣ, мисол, чӣ хелай ширбиринҷ боша, ширкаду боша, бисёр хуб намешавад. Мисол, мехӯрӣ. Бо даҳақакш дуо мекунӣ, мегӯӣ худо баракат занак, инами кори савоба, инами кори фалона гуфта. Ба ҳамин раҳ мешава. Не, ака мақсад на ширкадуша, на ширбирин. Фақат мо ира мегӯем ки ҳамира тарғиб кунем, хуб ай. Табуга ки ира бихӯри савоб мегирӣ. Савоб ака барои хотири паямбар мо каду мехӯрданд. Лекин шир беҳади беҳад дар таркибаш калсий зиёд дорад. Оли як духтури дандон доре мега, як афғон мега, омад мега дар дандонои ҳамо мега, мо ҳамо аппаратое ки дору мега, ҳамо мега зурш намерасад дандоношда. Мега ман фаҳмидам ки шир мехӯрад. Шир ки бисёр мехӯранд, гуфт, там дандоно беҳад сахтай. Устухонам сахт мешава охир. Беҳад калсиш бисёр аги шира да. Ҳамин шира саҳариё битонен агар, мисол ҳамин шира бипазен, ҳамин нон реза кунем бихӯрем, шири мисол ҳамин шира бихӯрем, беҳад фоидаш калон. Аками баъди офтоб баланд шидан зуҳора бихонанд. Як найза баланд шидан. Як найза баланд шиданаш ҳозир мумкин ҳамин соатҳои шашта туғрӣ мегирад. Бихонанаш ишроқ шава бо камтар дертар, ягон соат паси дигар ё 2 соат паси дигар мешава уша ишроқ шава бихонад. Додум, ҷавобу додум ё таъкиди тарсонданаш мекунӣ ки сард метумад. Сард метумад ки замони оянда мешавад. Сард метумад. Оли маълум нест. Хеле тарсондан. Ира эҳтиёт ки нагирам ин гапҳоро тамоман. Барои зан ёзира наметарсад. Наметарсад. Метарсам, наметарсад. Баръакс ӯ мега вақти бин мегӯиш ки талоқ мега, талоқат кардум мега, мега се талоқ кар. То сета накунӣ. Барои ҳамин и айрӯи ҷаҳлай якумш, дуюмш ки чизҳоро шумо ба ин чизҳо мақсад ҳеҷ вақт принсип намонед. Барое ки на худтон мардакен, на занотонам ай чизҳо метарсанд. Ин кор шӯхӣ надорад. Ин се талоқ кардагиро ҳама пур гаштан кофтаистанд, далел кофтаст. Ҳар тош мисол ба ҳалола ҳам розия, мега ҳалола кунав мегирем. Барои ҳамин ҳамин чизҳоро ки омадесед ҳамин коро. Барои ҳамин лозим нест. Чӣ дар кор охир? Чӣ дар кор дар байн талоқа мисол шарт мондан? Лозим нест охир. Чӣ дар кор? Насиҳат кунем, маслиҳат битем. Ака задан нест шариат. Кира? Ака зулм неву, масалан сахтгирӣ хуб ай. Сахтгирӣ ба маъное мегӯяд ку паямбармон ҳадисе ки шумо дар хона ягон хумчаака, ягон чизака кашол бимон. Ҳамон қатъияти тапочак шуда ки задӣ, ҳамон рӯ ба рӯи ҳамон доим кашол бимонш. Ҳамонро доим бибинад. Ҳамон як ҷазаба дорад. Барои ҳамин ҳамонро майлиш мисол бин, паямбармон гуфтааст ки вақте 10 сола шуда намоза нахонданд, шумо зарбшон кунед. Зарб ба маънои сиёсатшон кунед. Кӯдак чӣ хеле кӯдакай ба ҳар ҳол, агар ҳамун сиёсат дора, ҳазар мекунад, метарсад. Барои ҳамин ин хеле не ки мисол дигар тамоман ҳамин қад чизе мисол ҳамин ай ҳаракате дорӣ дар сари ҳам кӯдак дорӣ, хеле не. Ҳамонро як кори кан дар кор ки ҳавасманд кан дар кор. Агар ба пул ҳавасманд куниш ёд бигирад чӣ мешавад? Не, ака ба пул мақсад бигӯям ки бо ҳамо ай ҳама да кӯдака пул натӣ хубтарака. Ягон чизакҳои ҳозира ҳар як чизои хуб бисёр баромадагӣ. Мисол як ҳами фалон сураро мехонӣ бачаам ку чит мефорад. Коре ки ин ки ба ҳамин хӯрданиё, ба ягон бозичо, ба ҳамиё мақсад ягон омӯхтиш кунед хуб айда, иншоалло ҳеҷ гапе надорад. Ҳамин телефонҳо ҳам имрӯзам кӯдак ай дур кана мешавад. Фақат ҳамонро як вақти муайян қад кунед. Майлаш ним соата, як соата ба ҳамон овора шид, бигириш ака бира бачам бо мисол дарса бихон. Ҳамон як вақти муайян қади боша, ҳеч тари 24 соаташ накунӣ. بسم الله الرحمن برکنو عقبای خود آباد کن. ای دل صدای مرگ تو را هم رسیدنیست. صبح اجل ز مطلع عمرت دمیدنیست. پیوستگی مکن به جهان دل در آن نبند، زیرا که این جهان به تو کلی بریدنیست. از مرگ خود بترس که تنها روی به گور. از مرگ خود بترس که تنها روی به گور. با منکر و نکیر جواب تو دادنیست. چون حضرت رسول خدا در جهان نماند، چون حضرت رسول خدا در جهان نماند، ما را چه اعتماد بنا بود بودنیست. از گوش خویش میشنوی که کن فلان نمان، در گوش دیگران خبری تو هم رسیدنیست. تا وقتی که هستم ای رفیق ندانی که کیستم، روز سراغ نزد من آیی که من نیستم. مغرور مشو بدین گل و بستان زندگی، این مرکبی حیات ندایم دویدنیست. از مرگ خود بترس که تنها روی به گور، با منکر و نکیر جواب تو دادنیست. باورم نیست پدر رفتی و خاموش شدی، ترک ما کرده و به خاکم آغوش شدی. خانه را اگر نور بود زیر رخسار تو بود، ای چراغ نور تو از چه چیز خاموش شدی؟ صدای مرگ در گوشم، منم آواره دنیا، به قید مرگ من حیران شدم بیچاره دنیا. همه شاهان گدام دیدم، به نوبت میروم گریان. ببین افسوس و واویلا، جگر صد پاره دنیا. ببین افسوس و واویلا، جگر صد پاره دنیا. نه بزار نه بزر گردی خلاص از چنگ عزرائیل، ببین افسوس و واویلا، جگر صد پاره دنیا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Аллоҳи меҳрубон бирасони савоби ин оятҳои раббонӣ, савоби ин панду насиҳатҳо, савоби ин хайри эҳсонҳоро ба рӯҳонияти ҷамии он бандагоне, ки аз авлоду аҷдоди аҳли ин хонадон, аҳли ин манзил, алахусус падаре, ки гузаштаанд, Худои меҳрубон раҳмату мағфират бигардонӣ, камбудиҳову хатоҳову лағжишҳошона Худои бо фазли карам бахшида бигардон. Боқимонда фарзандора Худо умри дарози, имони комил, саодати дунёву охират насиб гардонӣ. Худоё, хотимаи кори ҳамаи мо бандагонатро ба хайр бигардонӣ, имонҳомона бо саломат нигаҳ дорӣ, ихлоси яқинмона ба сӯи динат, Аллоҳи меҳрубон, зиёд бигардонӣ. Аллоҳума бика асбаҳно ва бика амсайна ва бика наҳя ва бика намут ва илайка алмасир, ё арҳама роҳимин. Худо раҳмату мағфират кунад, бародари азизам, зинда бошем.